Сокини 35-солаи минтақаи Андиҷони Узбекистон ба ҳаракатҳои шаҳвонӣ алайҳи духтари 10 солааш муттаҳам мешавад. Дар ин бора идораҳои ҳифзи ҳуқуқи Узбекистон хабар доданд. Бино ба гузориши бахши узбекии радиозодӣ, ки рӯзи 2 январ пахш шуд, дар бораи дастдарозии падар ба духтари 10 солааш бори аввал холаи ин духтарак огоҳ шуд. ӯ баъди дидани ин саҳна модар ва хоҳари духтарро огоҳ намуд. Дар тӯли 10 моҳ модари духтар борҳо рафтори шавҳарашро назорат кард ва аломатҳоеро дарёфт, ки фаротар аз муҳаббати як падар бо духтар буд. баъди комилан мутмаин шудан модар ба полис муроҷиат кард, гуфт холаи духтарак ба радиои озодӣ. Полис парванда боз кард ва падарро таҳти поздошт қарор дод. Дар идораи полис ба бахши узбекии радиозодӣ гуфтанд, ки парванда аз рӯи банди 119 қонуни ҷиноии Узбекистон боз шуд ва агар падар муҷрим эътироф шавад, ӯ дар ростое аз 15 то 20 соли зиндон қарор хоҳад гирифт. Як манбаъ дар полиси Андиҷон, ки нахост номаш ошкор шавад, гуфт, ки падар бо истифода аз нотавонии духтараш аз моҳи декабри соли 2016 ӯро таҷовуз кард. Ин ҳолат соли 2017 низ сурат гирифтааст. ҳоло маълум нест, ки вазъи сиҳати духтараки 10 сола баъди таҷовузҳои ба маротиб чӣ гуна аст. хонаводаи ӯ нахост бо хабарнигори Озодлик суҳбат кунад.